ҳай марғора бин. мебинам чашмтангакҳоиҷа чӣ маслиҳати дорен. фикр накардем ки ҳамаи шербатчои тоҷик тайёрии сахт дидагиянд. ин ҳамира диден? ман намехоҳам ки кор ба ҳамин ҳал шавад. шӯҳрат лаба ака мегум айбиғази парчами хидмон вож зиёдтиян. ҳиштона дар сартон гирем, мо ҷанг кардан нестем. админи ҷангалистон гӯш мекунам. акаҷон қирғизога пана фаҳмидан ҳозида яҷо ҷамъ шидагӣ тайёрии сахт дидесам барои ҷанг. дар гиҷо расидем брат? ина ака ворух дар расидем. гӯш ки брат, бира вертолёта тайёр ки кумай абдуром чӣ гапа иҷа? рафтем родной.